кароматулло Бурикзода, як сарбози тоҷик бо ҷурми фирор аз қисми ҳарбӣ ва дуздӣ ба 2 соли зиндон маҳкум шудааст. Маркази матбуоти Додстонии кулли Тоҷикистон хабар дод ки сокини ноҳияи Рӯдакӣ Бурикзода бо вуҷуди 2 маротиба барои дуздӣ суд шуданаш 31 октябри соли 2020 ба хидмати ҳарбӣ дар як қисми ҳарбии воқеъ дар ноҳияи Рӯдакӣ сафарбар карда шуд, вале ӯ аллакай рӯзи 8 ноябр амагӣ як ҳафта баъди даъваташ ба артиш аз қисми ҳарбияш бе ягон сабаби узрнок худсарона фирор кардааст. рӯзи 7 ноябр бошад, Кароматулло Бурикзода бо мақсади дуздӣ ба диҳаи Истиқлоли 2 ноҳияи Рӯдакӣ рафта, баъди чанд соати муоина як дарвозаи қулфзадаро дида вориди он ҳавлӣ шудааст. тахминан соати 15:00 баъди мушоҳида кардани он ки дар хонаи рақами 374 диҳаи мазкур, тахминан соати 15:00 баъди мушоҳида кардани он ки дари хонаи рақами 374 диҳаи мазкур аз берун қулф карда шудааст, тавассути девори ҳавлӣ вориди хона шуда, тирезаи яке аз хонаро кушода бо роҳи пинҳонӣ 2 адад телефонҳои мобилии тамғаи Samsung, 1 адад соати дастии мардона, 2 адад ангуштарини нуқрагии занона, 1 адад ангуштарини нуқрагии мардона ва 1 ҷуфт гӯшвори занона, 1 адад сӯзанаки бижутерӣ ва 11 сомони маблағи пулиро тасарруф намуда аз дохили хона баромада дар саҳни ҳавлӣ соҳиби хонаро дидааст. соҳибхона бо кӯмаки дигар ҳамсоягон Бурикзодаро дастгир намуда ба кормандони милитсия супориданд. додгоҳи ҳарбӣ Кароматулло Бурикзодаро бар асоси қисми 1 моддаи 375 худсарона тарк кардани қисми ҳарбӣ ва қисми 2 моддаи 244 дуздӣ гунаҳгор шинохт. 2 соли ҳукми зиндонашро Бурикзода дар колонияи низомаш умумӣ адо хоҳад кард.